санаи 22 октябри соли 2021 дар шаҳри Хуҷанд бо иштироки сафири Амрико дар Тоҷикистон Ҷон Марк Помешайм ҷашнвораи Go-Viral баргузор гардид. Ҷашнвораро сафири Амрико дар Тоҷикистон кушода эълон намуд. Вай дар сухани ифтитоҳии худ қайд кард, ки ба Хуҷанд сафар карданро дӯст медорад, зеро имкони мулоқот бо навоварони маҳаллӣ ва одамони фаъолу эҷодкорро дорад. сафир меҳмононро хайрамақдам намуда қайд намуд, ки сафорати Амрико дар Тоҷикистон аз он ифтихор дорад, ки онҳо аввалин фестивали хурди Go-Viralро дар Хуҷанд дастгирӣ мекунанд, ки дар давоми 3 рӯз барои чанд чеҳраи ҷолиби вилояти Суғд минбар фароҳам меорад. сухани навбатӣ аз директори IWPR дар Осиёи Марказӣ Абахон Султон Назаров буд. Вай аҳамияти лоиҳаро барои минтақа тавсиф карда, ҷомеаҳои эҷодиро даъват кард, ки дар доираи шабакаи Go-Viral муттаҳид шаванд ва инчунин дар тобистони соли 2022 таҷлили як ҷашнвораи бузургро эълон кард. сипас сессияи маърузачиён дар соҳаи тиҷорат ва технология оғоз ёфт. Бахтиёр Қодиров, директори ВП Тоҷикистон, дар бораи 5 дарс аз оғози стартапи финтеч гирифтаашро нақл кард. баъд Адиба Дусматова ва Насиба Мирпурчоева асарҳои суғди артро ба намоиш гузоштанд. онҳо ба фестивал зиёда аз 40 номгӯи маснуоти заргарӣ аз сангҳо сохташуда ва сару либоси 5 нафар занони муаллифро оварданд. Суғд арт як стартапи иҷтимоист, ки ба духтарони маълул ва заноне, ки мавриди хушунат қарор гирифтаанд, ҳунарҳои дастиро меомӯзонад. Адиба ва Насиба дар бораи чӣ тавр ташкил ёфтани ташкилоти худ нақл карда, дар рафти намоишнома меҳмононро бо асарҳои худ шинос карданд. Go-Viral соли 2017 дар Алмаато ҳамчун як ҷашнвораи инноватсионӣ таъсис дода шуд, ба як шабакаи навоварии эҷодӣ дар тиҷорат ва сайти ахбори omma, фарҳанг ва технология дар байни ширкатҳои Осиёи Марказӣ табдил ёфт. Сафорати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Тоҷикистон бо ифтихор аз ҷашнвораи Go-Viral дастгирӣ мекунад.